ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳозир нағзен бозори Корвон даем тарафи Тило бозор нигоҳ кунед. Байни шашуму ҳафтум дарвоза ина подвалаш ворид мегардем. Як магазине ки мешава магазини инамихе нижни билёяй. Бовар кунед ҳами арзонай комплектои фасоншон аз 27 сомай 30 сомон сар мешава. Амқа арзон ина марамат биёен духтаро такпушо аз 10 сомон сар мешава. Нархи оптови ана баъд бо иҷада доран такпушои 5 сомона, комплектои фасон. Хулас биёин, оптовиам доран, донаям доран, беҳад хушрӯай интихобшон. Аз ҷама навор бисёр дорум. Ҳамин нуқтаи савдоро аллакай ма бори чандум борши духтаро шумода тавсия додестам. Ҷои оптови шай, донаям доран. Бовар кунед ҳамқа моделои фасон бисёр доран. Ина мино ҳамаш дувоикаан духтаро нигоҳ кунед чӣ комплектан. Хулас ҳамқа хушрӯчаян. Нархошон аз 60 сомон сар мешава то 150 сомона. Қимат 150 сомона ай тамошобино аз 60 сомон сар меша. Лекин касоне ки оптови мегиранд бовар кунед қариб 70% арзонай аз ин нархе ки ҳозир айни замон ма гуфта истодам. Ина метавонен биёен, хоҳен нависен, доставкатон мекунанд. Бозори Корвонай тарафи Тило бозор байни шашуму ҳафтум дарвоза подвалш марамат ми пеш лесница дай духтаро подвалш биёен магазини нижни бильё. И тарафа бинен ҳамаш бо брендовия на нигоҳ кунен чихо хушрӯ мана бисёр арзон кардагиян. Марамат касе барои савдо мегира, барои хитон мегирен духтарако ҳатман ҳамин нуқтаи савдо биёен. Беҳтарин намхе комплектои фасона бо нархи дастрас пайдо мекунен. Мана диден бренча, диден весияй и акция шидагиай ҳозир 80 сомон кардагиян. Мана як борак фасони комплектора бинен духтарако гучиёи оригинал омадай. Ино 150 сома будан, ҳозир акция рафтестай 75 сомон расветкоша бинен чихо хушрӯ. Марамат ина барои савдо гирен бо арзон мешава. Савдо да бо арзон мешава. Марамат донада боша ина акция кати 75 сомон. Марамат бозори Корвон тарафи Тило бозор байни шашуму ҳафтум дарвоза мешава подвалш. Ина биёен назди ҳамид лесница даян магазини нижни бильё. Бовар кунедам интихоб бисёрай беҳад хушрӯай. Ина 75 сомонай диден комплекта бо оптовиш арзон мешава. ҳамаи цветош ҳаста, ҳамаи размеро, расветкоҳо, 7 расветкаи фасон доштай. духтаро 75 сомон ин нархи донаяй. касе опто мегира оптовишам арзонай. ҳатман биёен. Анаи такпушода акция рафтестай духтаро 10 сомон. нигоҳ кунен чихо хушрӯай. ҳамаи цветош ҳастай, размеро ҳаст. Марамат барои савдо мегирен. двойной поролон ай. Ира нигоҳ кунен двойной поролон. Ина марамат каседа даркорай 10 сомон. нигоҳ кунен беҳад хушрӯ. Ана баъд духтаро бори новинка май цветош аст. Анаи модело боша 30 сомон ай. нигоҳ кунен ира 40-50 ам мефурӯшанд. ҳозир акция рафтестай 30 сомон. беҳад хушрӯ. Доставка доран, ҳамаи цветош ҳастай. 10 расветка дора. Медонед ман ҳозир нархи донаша гуфтаистам. иҷако оптовиш қариб 50-60% арзонай. марамат биёен бо як борай пеш хитон бинен касе оптови гирифтанияй маҳқултон мешава. иамам сисмай и донада 30 сомонай диден. ана баъд ҳозир ма бо дига моделам нишон метам. ана ино оригиналое ки мисол то 100 сома мефурӯшанд. қичон то қанино иҷада боша 50 сомона. акция рафтестай 50 сомон. леки оптовиш арзонай. марамат духтаро биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни шашуму ҳафтум дарвоза подвалш. мана ҳамин назди лесница даян магазини нижни бильё. анаи модел боша бо 15 сомонай диден оптовиш арзонай. аз инам қариб 10 расветка ҳастай. аз ҳамаш хулас расветка доранд. барои оптови духтаро биёен пушаймон намешавен. интихоба бинен ҷара ҳамқа интихобшон бисёрай. баъд нархошон бовар кунен арзонай. намуд комплектон ёфтам духтаро нигоҳ кунен ҳамиқа хушрӯчай. иёро агар дона гирен акция рафтестай 40 сомонами як комплект. инам хеле фасон 40 сомонай. лекин агар оптови гирен як пачкада сета дора 80 сомон меафта. 3 комплект 80 сомон. бовар кунен ин нарх бомбаяй. беҳад нархи арзонай. ҳатман биёен. иҷадам чизои хушрӯ бисёр доранд. ҳам такпушои ҷудогона, ҳам комплект, ҳама чи ҳастай охи. анаям нигоҳ кунен хушрӯгиро бинен охи.
як пачкада сета дора. Вақте оптови мегирен 80 сомона я пачкаш. Сета комплектш 80 сомона. Леки омаден як комплект дар кор бошатуна 40 сомона донада. Марамат ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни шашуму ҳафтум дарвоза падвалаш духтаро ина як магазин пеш лесница да мешава магазин Нижний Бельо ҳамқа калонаи магазин ҳамқа бисёр ай бор ҳамаш борошон нархошон дастрас ай ва духтаро нигоҳ кунен и комплекта фасониша бо нархша намеген сета анам хели комплект оптовиш 100 сомон ай яъне 33 сомонӣ меғалта нарх як комплекташ беҳад хушрӯай нигоҳ кунен карсетни бисёриҳо мепурсанд ина барои савдо гирен агар духтаро бурд мекунен як пачкада 3 комплект дора ҳамин 3 комплект 100 сомон 7 расветка дорада 7 расветка дора расветкаҳои хушрӯ размеро ҳаст марамат метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд агар дона гиранд чанд сум дона 35 метиҳанд диден касе ки дона мегирад духтаро ина биёин я донаша 35 сомонда метиҳанд тона бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-му 7-ум дарвоза падвалаш духтаро инами пеши лесница да якм магазин мешава магазин Нижний Бельо ман страничкашон отметид мекунам бо бидроен сайти хичонда бинен борошуна пижамои фасони муслин да акция рафтестай духтаро нигоҳ кунен ҳами 180 мефурӯхтанд ҳозир акция рафтестай 120 сомон кардагиянд ана касе ки оптови мегирад 90 сомон ай оптовиш марҳамат ай 4 та боло оптови ҳисоб мешава диден муслинай бори гуанҷо оригинал ҳам қохушра иҷада бо дига ваёшам аста глош ира бинен чихо фасончан ино размер катян ира бинен бо размер кати бидиянд духтаро марҳамат доставка доранд хушрӯе ҳаст ки баъд хутон медонен ки бори гуанҷои чӣ намешава шута мепӯшен сифати беҳтарин доранд духтаро дугонотон кати биёен 4 кас шавен биёен ина марҳамат нархи оптови харидорӣ кунен 90 сум ине ки агар ята гирифтанин бошен 120 сомон 180 буд 120 сомонӣ кардагиянд ана иноро 100 сомон кардагиянд ям хушрӯа ина марҳамат духтаро бовар кунен я материалш аҷоибот бозори Корвон айҷа и аз ин бо расветкош будай бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-му 7-ум дарвоза падвалаш назди лесница даянд магазини Нижний Бельо ина духтарако вадаласкои фасони туркӣ баъд бо ласиноошам аста бисёр хоҳиш карда буданд ки турецки ласина нишон тиҳед марҳамат як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳем бовар кунед нархошон беҳтарин ай ҳам барои дона гирифтан ҳам мисол оптовӣ беҳад хушрӯ нигоҳ кунед нархҳои вадаласкои 160 180 сомона нархи дона оптовиш бо арзон мешава марҳамат метавонен биёен ма ҳозир фирмашон нишон тиҳем тона инаҳа диден турецки анами фирмаяй метавонед бо нависеншона мефаҳмонанд ё ки биёен ай пеш бинен нархошона чӣ хеле гуфтум 160 180 сомон нархи вадаласка ана баъд ласиноошона нигоҳ кунен ласино 100 чанд суми ай ласинора чанди каден ина ласино ҳама ҷо дар турецки 180 сум ай ин нуқтаи савдода 130 сомон ай ина турецки тозаш марҳамат ина касе бисёр хоҳиш карда буд ласинаи туркӣ ҳатман инами нуқтаи савдо биёен боварӣ дору маъқултон мешава бозори Корвон тарафи Тилобозор ира бинен чихе хушрӯай байни 6-му 7-ум дарвоза падвалаш духтаро инами пеши лесница дай магазин Нижний Бельо ҳамаш хушрӯ ҳамин чизое ки дидестен ку чӣ вадаласкооша чӣ ласиноша оптовиш бо арзони тамошобино марҳамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран барои ҳамкорӣ метавонен муроҷиат кунен анами дувойко арӯсакҳои хушрӯ анами дувойко 350 сомон буд акция рафтеста ира бинен бо коробкада чихе хушрӯ чай акция рафтестай 230 сомон кардагиянд ҳамиқа хушрӯ ва ира бинен капюшон катия халатикша бинен чихе фасонакай капюшонаш кати мана коробкаш аҷоибот барои арӯсакҳо варианти беҳтарин ана баъденаи намудо ҳаст и 6та дора чанд сумай шестёркаи духтаро 500 сомона борои оригинал маъқултон боша ҳатман инами нуқтаи савдо биёен иҷада я намуд пинюаро ҳаст я намуд пижамаву комплекто ҳаст ки маъқултон мешава марҳамат бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-му 7-ум дарвоза мешава ина биёен
лестниц пеши лестницадаям подвали байни шашум ҳафтум дарвоза пеши лестницада нигоҳ кунед чӣ қадр бисёра пижама пенюар комплект хулас ҳама чӣ доранд ҳам дона ҳам оптовӣ ина озима шумо даваёшонам нишонитим да бинед костюмчико доранд ҳама намудош пенюарчикои хушрӯ доранд ина комплектошон даку бо гап нест бовар кунед хушрӯи комплектошон комплект иҷада медонед инами фасоно хушрӯ ай 60 сомон сар мешавад то 150 сомон иҷада бо хай бо дига моделошам ҳаст бо нависен катихчон ҳам суҳбат шавен ана инёра бинед